ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш J. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар махали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама дошта бошед, маромад дар WhatsApp имо рӯй кунен, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор астаи заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва, заминҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар ва астаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ваҳдат бо нархи арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва дигар намуд хонаҳое ки аз территорияи Фархор, Ёвон ва Файзобод опушим аз шаҳри Бохтар аз нархҳое ки 50 000 сомонӣ сар мешаванд. Яъне ки арзон 70, 80, 90, 50 хеле нархҳоае. барои навора то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки чӣ хеле хона дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 165 сомонӣ. навора самонеки маромад рафтем. дӯстони азиз, як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз Москва ба Қазоқистон. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегирам ба границаи Қазоқистон соқу саломат бурда меорам. омада гирифтанашон аз территорияи Москва, Московская област, территорияи аэропорт, МКАД, куҷое ки набошад, маслиҳат мекунем, омада худашон мебарам, мошиношон мошинои замонавияе, мошинои комфортнияе. компания Акай Баҳром ва Рӯзиқул зиёда аз 7-8 сол астае ки опити корӣ дорад. дӯстони азиз, метавонед ки бо дили пур ва 100% мисол бовар кунед, рафта худашон мегиранд, оварда мерасонанд. ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp пайваст дорам, маромад мо тавсия метиҳем, албатта занг занед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки қарор дорад дар Федератсияи Россия дар подмосковский город Сергеев Посад, Деревня Слободка, посёлкаи Диване, аймакад мегад 70 километр боло. дӯстони азиз, Федератсияи Россия, подмосковский город Сергеев Посад, Деревня Слободка, посёлкаи Диване, аймакад мегад то хонаро 70 километр, яъне ки роҳ ҳастад. ҳамагӣ 6.3 сотиқ замин мек, қариб ки 6.5 сотиқ замин, ду дархона, яъне ки дута мақсад аст вагон ва контейн дорад ки барои зиндагӣ 100% мешавад. гирдаш пол ниҳод маҳкам, об дорад, свет ҳастай, газ, ҳамаи шароитош муҳайёае. боз барои хона кардан 500, яъне ки 650 дона дига пеноблокам дорад ки метавонед ки шумо хона карда гирен. посёлкаи Зура мега, посёлка то хонара мега роҳи асфалтай, ягон камбудӣ надорад. кадоми сумкати мегӯяд нархаш 900 000 рубл аст, бо арзонтар мешавад, ё ки ба ягон хонаҳое ки дар шаҳри Душанбе бошад мега алиш мекунем, ё ки ягон Кемри, ё ки ягон Мерседесҳои сечка кати арзон мешавад. кадом намуд Мерседес ё ки Toyota Camry ё кати мақсад алиш мешавад. ду намуд вариант ба мошин ва хонаҳои дар Душанбе будад. ҳай ҳуҷҷатошон бар 100% ҳамаи қоидаи дӯстони азиз, нархаш 900 000 рубл, ду та рақам аст ки ҳардаш кор мекунад. якумаш номерои дастии 29 ва дуюмаш инашам кор мекунад, инаш дар WhatsApp ҳам пайваст дорад. маромад дигар маълумотои бештар аз соҳибашон гирен, бо арзон мешавад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар территорияи Каратогинский 1 гуфтага аст, Жилмастив, райони Жилмастив, кӯчаи Каратогинский 1. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрае ки як ҳоҷатхона, як бан, як кӯхунӣ дорад, гирдаш маҳкам, обсвет ва дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз ҳастад. территорияи Жилмастив хона мега дар кӯчаи Каратогинский 1. ҷош ҷои беҳтарина мега соҳибуш. дастрошта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ, боз муомила мешавад. хайр ремонту штарения барои зиндагӣ мешавад. 230 000 сомонӣ дӯстони азиз, боз муомила савдош дар назди хона. хоб рақамошон аст, мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо хелхона аз Душанбе ки лозим бошад, маромад тамос гирен. агар шумо дар ҳамин хелхонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама дошта бошен, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунен. мо дар видеои оянда ҳамин хел рекламаш мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда, дар колхози Дӯстӣ гуфтага аст соҳибуш. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагии тайёрае ки як ҳоҷатхона баня, гирдаш маҳкам, хай хонаи навсох, не ки суратҳои дарнуш нест, фақат суратҳои беруно, не ки ремонт дорад мега, хай бухтон бештар маълумотша мегирен. шаҳри Турсунзода, Регар, хоб колхози Дӯстӣ мега соҳибуш.
тарафҳои қишлоқи ҷартепа мегуфтанд амхали номи нав шамхали будае. боқӣ монда маълумотҳои пурра мегӯяд тариқи WhatsApp мегӯяд нависен. ин ҳамин рақамҳо шуда WhatsApp дошта, кадоми шумо агар WhatsApp доред дар WhatsApp шуд нависен бо арзон мешавад. нархи хона мегӯяд 300 ам мегӯем бо муомила арзон мешавад, яъне ки ай нархи гуфтаашон ай 300 000 сомонӣ бо муомила дошта. дӯстони азиз, хай чақай маълумоте ки мо ба шумо пешкаш кардем расондем, боқӣ монда маълумотша ай соҳибашон гиред. марамад. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, ки сироша бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷамоати деҳоти Симиганҷ деҳаи Одилида. шаҳри ваҳдат ҷамоати деҳоти Симиганҷ деҳаи Одилӣ. 6 шотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз, ки як дар хона мегӯяд фундамент чизи рехтагӣ дора мегӯяд, хай намедонам дар сурат номаълумай хитон бо маълумотча мегирад. замини ҳамворай гирд ва нашда ҳарҷо одамо зиндагӣ доранд, яъне ки иҷа ҷои нав хонаҳои нав аст, яъне ки одамо гирд ва нашда ҳастай. маълумотҳои бештар мегӯяд тариқи телефон дӯстони азиз, яъне ки шумода метиҳанд. нархи замин 38 000 сомонӣ ҳастай, бо арзон мешавад. кадоми шумо ки мехоҳед марамади рақамош раса мегафон кор мекунад, бештар маълумотша гирен. лайкор аз ане фаромӯш накунед ва навбарад полни худ подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ арзон ҳастай дӯстон, ки аз территорияи Душанбе дар пеши 201 дивизия СКП. духонага квартираи бародарон дар 4 ошона қарор дорад. 45 квадрати метра обсвет ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона, баня, кухни, хобстирали машина, кондитсионер, телевизор, диван, стенка, холодильник, обшиб ҳамаи условӣ бошад, бо ҳамаи чизи чораш мега метиҳем, яъне ки бо ҳамаи условиёш фурӯхта мешавад. шаҳри Душанбе пеши 201 дивизия. агар ягон маълумотҳои бештар хоҳед, ай рақамошон мегирен. нархи хона мега 270 000 сомонӣ ҳастай, бо хай хатиш муомила мекунед, ремонтшам беҳтаринай, ремонтуш хуб астай. 270 000 сомонӣ нархиш арзон астай. баъдро ай даст натиҳен, рақамошон мегафон астай, кор мекунад. марамад, кадоме ки мехара албатта занг занад. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад дар комментария нависед. мо агар ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем. шумо меҳнатои моро қадрдорӣ кунед, я лайки разани фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навбора подлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар тарафи Калхозобод, ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ. тарафҳои дӯстони азиз 40-солагӣ гуфтага ҳастад, ҷамоати Фрунзе, ҳамин хел маълумотҳо нависиянд. ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ, тарафи Калхозобод аз Қурған боло. хоб тарафҳои 40-солагӣ ҷамоати Фрунзе. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, занг занед. 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки седар хона кардага аст, ки хонаҳои барак обсвет шаста, хай хона ремонтш средняй, мисол хай камтар рангу бори сусу кор дорад, ки нархиш арзон 75 000 сомонӣ астад. баъдрон ки боз арзон мешавад, бо фундаментҳои ошхона, баня, аловхона хечошам рехтагӣ астай. 75 ташо мегам муомила дошта. ин хона арзон аз территорияи Ҷалолиддини Балхӣ. 75 000 сомонӣ ай даст натиҳен. марамад, инами рақамода нависен. дӯстони азиз, дар ҳамин рақамошон WhatsApp пайваст дорад, ба мошинам алиш мекунад. агар шумо мошин дошта бошен, ба мошинам алиш мешавад. марамад, дар WhatsAppшон нависед, WhatsAppшон кор мекунад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи Саддонӣ гуфтага ҳастай Сойбӯш. ноҳияи Файзобод, деҳаи Сайдонӣ. 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду дархона временка дорад, обсвечам ҳастай. хай бештар маълумотош наистагӣ нестай, дигар маълумотша хитон мегирен. нархи хона мегӯяд 60 000 сомонӣ астад. баъдрон боз муомила доштай. ду дар хона аст, як хонаш ремонт кардага аст, уже айни ҳол зиндагӣ дорад, набо суратош авози хитон бинен, як хонаш средни тайёрай. нархи хона чӣ хеле гуфтам, 60 000 сомонӣ баъдрон муомила доштай. ба кадоми шумо хонаи арзон аз территорияи Файзобод ки лозим бошад, марамад занг занед. ин ҳамин рақамошон ҳастай, кор мекунад. мисли ҳар вақта лайкора фаромӯш намекунед, мезанед ва агар ки имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар кадом сайтҳое ки метавонед ҳамира подлисаш кунед, хела кори хуб мешавад. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. як замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар шаҳраки Сарбанд, яъне ки шаҳраки Левакан, ноҳияи Сарбанд, назди мактаби 14 ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дархона фундаментҳои баланд
бо ошхона баняш рехтага аст, гидаш маҳкам, об свечам аст, гидашда одамо зиндагӣ доранд. Шаҳраки Левакан, шаҳри бохта аз Ҳоҷишариф болотар, пеши мактаби 14. Нархаш мега 100 000 сомонӣ аст, кадоме ки мегиранд срочна пул дар кора бо арзонтар мекунанд. Дӯстони азиз, хай фаҳмида гирем ки хоми замин дар территорияи Сарбанда нархаш 100 000 сомонӣ аст, мумкин хай чанд ка арзон мекунад, инша нагуфтиянд. рақамҳо шунаста, рақамҳои мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим бошад марҳамат тамос гиред. ин буд навори имрӯза, то видеои оянда.